ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз оиди сафари Путин ба Тоҷикистон ва натиҷаҳои он каме суҳбат мекунем ва ҳамчунин дар яке аз мавзӯъҳои хело муҳим қонунҳое ки аз 1 октябр ба имзо мерасанд ва барои муҳоҷирон донистани ин қонунҳо хело ва хело зарур аст, чунки ман ҳамчунин фикр мекунам ки бояд ҳайраки шумо ин қонунҳоро бидонед. оиди ҳаминҳо суҳбат мекунем. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед, чунки чӣ қадар ки гуфтам, қонунҳоро бояд шумо огоҳ бошед. пеш аз сар кардани мавзӯъ мехостам як саволи муҳоҷиронро ҷавоб бидиҳам. дӯстони азиз, бисёриҳо нависондан ба мо ки дар Санкт Петербург ҳастам, дар Сочи ҳастам, Краснодар, Красноярск, хулоса дар ҳар областҳо ҳастем ва суол карданд ки дар комментарияҳои видео дар WhatsApp, Viber навиштанд ки чӣ хел ҳамин дороҳое ки шумо реклама мекунед, яъне ки шумо тавсия медиҳед, мо ҳаминро дар шаҳри худамон дастрас кунем. дӯстони азиз, он дороҳое ки барои резонидани кирму паразиту микробҳо аз бадани одам мебошад ва дороҳое ки барои табобат намудани бадани одам аз хунукзадагӣ, аз қабили простатит, гурдаҳо, барқарор намудани қувваи мардонагӣ ва якчанд дороҳои дигар ки барои табобат намудани ҳар гуна бемориҳо аст, аз гиёҳ тайёр шудааст, ҳамин бародарони тоҷик мефурӯшанд. шумо метавонед ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед. инҳо худашон ба тамоми шаҳрҳо ва вилоятҳои Русия тариқи почта Россия равон мекунанд, ҳатто ба Тоҷикистон низ равон мекунанд. дӯстони азиз, ҳатман занг зада харидорӣ кунед, дороҳояшон беҳтарин аст. ман ба шумо тавсия медиҳам. шоми 27 сентябр Владимир Путин, президенти Федератсияи Русия, барои иштирок кардан дар ҷаласаи сарони аъзои давлатҳои иттиҳоди мустақил ба Тоҷикистон сафар карданд ва дар ин сафарашон ба гуфтаи ёрдамчияш Юрий Ушаков, ӯ бояд бо президенти Қирғизистон ва бо президенти Тоҷикистон вохӯрии алоҳида мегузаронид. мо умедвор будем ки дар ин вохӯрии алоҳида дар бораи авфи муҳоҷирони мамнуъулвуруд дошта, яъне муҳоҷирони запрет виез дошта ягон суҳбатҳо меравад, вале мутаассифона дар ягон ҷо ба қавли Русия чӣ қадар ки мегӯянд официально паҳн нашудааст ки президентҳои Тоҷикистон ва Русия дар ин масъала суҳбат карданд ё не, вале дар масъалаи логистика миёни Тоҷикистон ва Русия, дар масъалаи кушодани якчанд мактабҳои русӣ дар Тоҷикистон ва якчанд масъалаҳои дигар суҳбат карданашон дар интернет, дар сайтҳо пахш шуд. шояд дар масъалаи муҳоҷират ҳам суҳбат карда бошанд, вале бо мурури вақт агар дар ягон ҷо мо ин хабарҳоро пайдо кардем, ҳатман ба шумо мерасонем, вале мутаассифона ҳоло ягон гап нест. хабари асосие ки мехостам ба шумо бигӯям, ин қонунҳои нави ба имзо расонида аз моҳи октябр, яъне амал мекардагӣ аст. ин аст ки аз 1 октябр Госдумаи Русия қонунҳоеро ба тавсиб расониданд ки инро мегӯянд пакети яравой. барои чӣ пакет яравой мегӯянд? ин Ирина Яровая як депутати Госдума аст ки бисёр қонунҳои пешниҳодкардааш мегузарад, ба тавсиб мерасад ва аз ҳамин хотир як қатор қонунҳоро мегӯянд пакети яравой. ҳамин яке аз қонунҳои пешниҳодкардааш ин аст ва ба тавсиб расид ки ҳамаи операторҳои интернетӣ, операторҳои мобилӣ гӯем ё ки операторҳои связ гӯем, хулоса ҳамаи онҳое ки мардумро бо интернет таъмин мекунанд, ҳамин операторҳо уҳдадор, яъне ки вазифадор карда шуданд аз 1 октябр ки ҳамаи перепискаҳо, сабтҳои аудиоие ки мо ба овоз ба якдигар ягон чӣ гуфта равон мекунем, ҳамаи видеоҳое ки равон мекунем, ҳамаи суратҳо, расмҳое ки равон мекунем, фарқ надорад тариқи мессенҷерҳо бошад. мессенҷер яъне WhatsApp, Viber, Imo ва якчанд ҳамин хел мессенҷерҳое ки ҳамчун приложение дар телефонҳоямон мо скачат мекунем ва фарқ надорад тариқи социални сет ҳам ки бошад, масалан Одноклассники, Facebook, ВКонтакте, ҳар хеле ки набошад, ҳар чизе ки мо равон мекунем, мо қабул мекунем, дар муддати 30 рӯз нигоҳ бояд бидоранд ҳамин операторҳо. агар шумо удалит ҳам ки кунед, онҳо нигоҳ медоранд. барои ҳамин хотир шумо фикр накунед ки шумо ягон гапҳои ғайриқонунӣ, ягон видеоҳои ғайриқонуниро ба дигар равон мекунед ва зуд удалит мекунед, дигар ҳеҷ кас намебинад. дӯстони азиз, ман шуморо тавсия медиҳам ки ҳамин чизҳоро даст назанед, чақа нашавед. ягон видеоҳое ки ғайриқонунӣ аст, яъне ки он террористҳое ки ҳар гапҳо мегӯянд муқобили ҳукумату давлатҳо, онҳоро шумо ба якдигар равон накунед. хуб аст ки тамошо накунед, чунки ба шумо як дарди сари калон меорад ки дар он вақт онҳое ки шумо видеоҳояшонро ба якдигар равон кардед, суханҳояшон ба якдигар равон кардед, онҳо ба шумо дигар ҳеҷ ёрӣ намерасонанд ва ҳатто аз паяш ҳам намешаванд. аз ҳамин хотир барои як чизҳое ки
ба шумо ягон фоида намеорад, худро қурбонӣ накунед ва худатон ҳам ҳар чизҳои ғайриқонунӣ дигар нанависед, ки муддати 1 моҳ сахранид мешавад дар ҳамон операторҳо. Агар шумо боз такрор мекунам удалид ҳам кунед, сахранид мешавад. Ва ин аз ҳар соли ояндааш 5% муҳлати сахранид карданро дароз мекунанд. Яъне ки агар 100% 1 моҳро 30 рӯз гӯем, 10%аш 3 рӯз, 5%аш 1.5 рӯз. Яъне ҳар сол 1.5 рӯзи зиёд шудан мегирад муҳлати сахранид кардани ҳамин перепискаву видеову аудиову ҳамин чизҳое ки шумо ба якдигар равон мекунед. ва ҳамчунин қонуни дигаре вуҷуд дорад, ки ин пеш буд, ман то ҳоло ба шумо нагуфтам ва шояд шумо огаҳ бошед. Дар YouTube, дар Facebook, дар дигар ҷойҳо агар ягон видеоҳое ки шумо мебинед бар муқобили давлат ҳаст, видеоҳои террористӣ аст, агар шумо ба он видеоҳо лайк мегузоред ё ин ки ба он видеоҳо шумо ягон комментарияҳои хуб менависед, ки дуруст аст гуфта онҳоро дастгирӣ мекунед, ва ё ин ки шумо амин видеоҳоро падилита мекунед ба ягон дӯстони худ, дониста бошед, ки чандин нафаронро дар Русия аллакай барои ин паси панҷара бурданд. Дӯстони азиз, боз ҳам маслиҳати ман мисли ҳамон пештарам, ки амин видеоҳоро аввалаш ки тамошо накунед, дуюман ки тамошо кардед, лайк нагузоред, падилита накунед ва комментария ҳам нанависед, чунки барои худ як дарди саре мехаред, ки шумо ҳатто худатон интизораш ҳам набудед. Барои ин хотир арзанда нест. Ин корро накунед, дӯстони азиз. хуб, дӯстони азиз, хабари баъдии дигари ман ин аст, ки қонуне ки наве ки мебарояд дигараш ин аст, ки аз 1 октябр ҳар нафаре ки соҳиби офис аст ва муҳоҷиронро дар офиси худ регистратсия мекунад, агар умун мусофир дар он хона зиндагонӣ накунад, дар он офис кор накунад, соҳиби ҳамон офисро то 5 миллион рубл, 500 000 рубл ҷарима мекунанд ва 3 сол паси панҷара мебаранд. Барои мисол, дар моҳи сентябр як шаҳрванди Екатеринбургро, ки дар офисаш зиёда аз 9000 муҳоҷирро регистратсия кардааст, ӯро 400 000 рубл ҷарима карда ва 3 сол паси панҷара равонаш карданд. хуб, дӯстони азиз, инро ҳам дар хотир дошта бошед ва эҳтиёткор бошед. ва онҳое ки дар он ҷойҳо регистратсия шудаанд, худи муҳоҷирон, онҳоро 5000 рубл ҷарима ва 3 сол запрет виез монда ба ватани худашро равонаш мекунанд, ки аз Русия берунаш мекунанд. хабари дигар ҳамон ин аст, ки дар Амурскии област нархи патент дар соли 2019 баланд мешавад. мувофиқи коэффициентҳое ки аллакай пешниҳод кардаанд, нархи патент бояд 5711 рубл шавад. То имрӯз бошад, дар соли 2018 нархи патент дар ин област 5509 рубл аст. дар соли оянда агар 5711 рубл шавад, яъне ки 202 рубл қиматтар мешавад. агар навори мо барои шумо маъқул шудагӣ бошад, агар шумо хоҳед, ки дӯстони шумо аз ин навор огаҳ бошанд ва хатогӣ накарда дар балоҳои бад гирифтор нашаванд, навори моро ҳатман ба ёри дӯстони худ равон кунед, то ин ки онҳо ҳам хабардор бошанд. ин буд навори имрӯзаи мо, дӯстони азиз. барои шумо барори кор мехоҳем, саломативу тансиҳатӣ ба шумо орзумандем. хайр, дӯстони азиз, то наворҳои оянда.